низому тартибот дар ҳама даврузамон боиси пешрафти давлат ва зиндагии мардуми ҳар як сарзамин буду ҳаст. риояи қонун ва итоат ба он имкон медиҳад ки осудагии мардум таъмин ва амният дар ҷомеа пойбарҷо бошад. бо мақсади пешгирии ҷинояткорӣ дар байни аҳолӣ, хосан наврасону ҷавонон, раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар минтақаи Рашт аз ҷумла ноҳияи Сангбор бо фаъолон мулоқот намуданд. масъулин иброз намуданд ки озодӣ барои ҳар нафар беҳтарин арзиш асту ободиву рушди кишвар аз ҳар сокини Тоҷикистон вобаста аст. аз ин рӯ муқаддас будани сарзамини аҷдодиро эҳсос ва сулҳу ваҳдатро ҳифз бояд кард. дар баробари дигар қонунҳо, муҳтавои Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим дар Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ба ҷамъомадагон фаҳмонида шуду иҷрои меъёрҳои онро ҳатмӣ донистанд. ҳамзамон масъулини раёсати вазорати корҳои дохилӣ барои пешгирии бемориҳои сироятӣ аз ҷумла коронавирус дастуру тавсияҳои табибонро бори дигар таъкид намуданд. дар назар аст ки чунин корҳои фаҳмондадиҳӣ дар дигар шаҳру навоҳии кишвар низ бо намояндагони ҳамин мақомот идома ёбад.